қаҳрамони ҳафткаратаи кишвар дастаи Регар Тадас мавсими навро дар Лига Якум оғоз мекунад. Футболбозони шаҳри Турсунзода дар дидор бо барандаи нишонҳои нуқраи Лигаи Олӣ дар мавсими ҷорӣ бошгоҳи Хуҷанди Хуҷанд ҳарчанд то охирин сонияҳои дидор барои боқӣ мондан дар Лигаи Олӣ талош карданд, аммо натавонистанд. Дар бозии мавқуфмондаи даври 15-уми чемпионати Тоҷикистон Регар Тадас дар майдони худ бо ҳисоби 1-2 аз тими Хуҷанд мағлуб гардид. қисми аввали бозӣ бидуни задани гол пушти сар шуд. Дар дақиқаи 64-уми пайти дуюм сарбони тими Хуҷанд Фатулло Фатуллоев ҳисобро кушод. ҳамлавари ҷавони ин тим Парвизҷон Алиев дар дақиқаи 77-ум ҳисобро 2-0 намуд. Доробҷон Эргашев аз ҳайати тими Регар голи ягонаи дастаашро ба самар расонид. айни замон бошгоҳи Регар Тадас бо касби 12 хол дар зинаи охири ҷадвал қарор дорад. ин тимро аз зинаи 8-уми ҷадвал 4 имтиёз ҷудо мекунад. новобаста аз натиҷаи охири давр Регар Тадас наметавонад мавсими навро дар Лигаи Олӣ оғоз кунад. дар бозии охири мавсим бошгоҳи овозадори кишвар Регар Тадас дар майдони худ тими Куктошро қабул мекунад. саршавӣ бурзида бачаҳо нақс бозӣ кардан бозӣ хеле гирем. Хуҷандам хеле бақувват дастаи бақувватай вай нигоҳ кардан накардам. хай бозӣ хуб нишон додан якум қисм ба 0 буд шид. хай шкел мебинед бозигаро бисёр вай ҷавонанд. баъд вай дастада бозингар намераста ки бозиро давоми 90 минута пурқувват кунанд. барои ин дастанам корти зарду сурху манамин травмаҳо мода хеле чӣ шуд барои ҳамин мушкили ҳамин чиз давоварда истаам. дидори дастаҳои Куктош ва Истиқлол бозии марказии даври 15-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол ба ҳисоб мерафт. ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи Нефтяники ноҳияи Рудакӣ баргузор шуд. ҳисобро дар дақиқаи 16-ум Манучер Ҷалилов аз зарбаи ҷаримавии 11 метра боз намуд. дар дақиқаи 70-уми қисми дуюми вохӯрӣ футболбози мизбонон Далер Ёдгоров бо як зарбаи зебо тӯбро дохили дарвозаи Истиқлол сохта таносубро барқарор сохт. бо ҳамин то анҷоми дидор бо вуҷуди лаҳзаҳои зиёди голзанӣ дигар дарвозаи ҳеҷ кадоме аз дастаҳо рахна карда нашуд ва бозӣ бо ҳисоби мусовии 1-1 ба анҷом расид. дастаи хатлони шаҳри Боқтар дар даври гузашта аз тими Хуҷанди шаҳри Хуҷанд бо ҳисоби 2-3 шикаст хӯрда буд. дар вохӯри имрӯза бошад тими хатлон дар майдонаш бо дастаи Локомотив Помири шаҳри Душанбе майдондорӣ намуданд. вохӯри ин ду даста аз оғоз то ба анҷом ҷолибу хотирмон ва тезутун сурат гирифта бо натиҷаи мусовӣ 0-0 ҷамъбаст гардид. шанси дастаи Локомотив Помири шаҳри Душанбе баъди дарёфти як имтиёз аз тими пурқуввати хатлон дар бозии имрӯза барои боқӣ мондан дар Лигаи Олии футболи мамлакат хубтар шуд. мавсими сола ба охир расидааст. чизе ки шумо шоҳид ҳастед, дастаҳо нав ҳаракат кардаастанд ки холҳои гармоҳро ба даст биёранд. баъзе дастаҳо барои мавқеашон дар Лигаи Олӣ ҷой мустаҳкам карданд, баъзе дастаҳо барои ҷойҳои намоён. ва чизе ки шоҳид будем дастае ки бозӣ карданд дастаи Локомотив Помир ҳамроҳи мо супориша дар назди ҳар даста ҳар хел буд. барои ҳамин дастаҳо ҳаракат кардан кушод бозӣ карданд, ҳолатҳои голзанӣ ба самар биёранд. ҳолатҳо буд дар ҳар ду тайҳан. дар чунин бозӣ фикр мекунам як гол агар кадом дастае ба самар меовард, кадом дастае ки ҳарифро аз хатоигоҳаш истифода бурда ҷазо медод, тақдири бозӣ ҳал мешуд. чизе ки шоҳид будем лаҳзаҳои голзанӣ бисёр буданд. фақат ҳам партофти охире ки дар кор аст барои голро ба самар овардан ҳамон ҳолатҳое мешавад ки ҳолати варзишӣ маҳорати варзишии бозигарон чӣ гӯям маҳорати худашон нишон дода наметавонанд ки паси партови охирро ба самар биёранд то ки мо голро ба самар расонем. ҳамин ҳолатҳо бисёр буд, чи аз тарафи мо, чи аз тарафи ҳариф. ва фикр мекунам ки бозии дуранг на моро қаноатманд мекунад дастаи ҳарифро. ҳамчунин дар варзишгоҳи вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон клуби марказии варзиш Артиш бошгоҳи Душанбе 83-ро қабул кард. голи якуми ин бозиро дар фурсатҳои нахустин футболбози артишиҳо Мунир Давлатбеков ба самар расонид. дар дақиқаи 40 бозигари дигари мизбонон Фирӯз Бобиев ҳисобро 2-0 кард.
ӯ пеналтиро бо муваффақият вориди дарвоза гардонд. Дар дақиқаи 62-юми нимаи дуюми бозӣ бар асари қоидаситезӣ довар ба дарвозаи клуби марказии варзиш артиш пеналти таъин кард ва Элчибек Рашидбеков бо як зарбаи ҳадафрас онро ба нишон расонид. 5 дақиқа монда то анҷоми вақти асосии вохӯрӣ Шервони Мабадшоев ба ҳисоби Дидор нуқта гузошт. Бозӣ бо ҳисоби 3-1 ба суди артишиҳо хотима ёфт. ҳамин тавр бозиҳои мавқуфмондаи даври 15-уми Лигаи Олӣ ба анҷом расиданд. дар натиҷа Регарта Даз маротибаи аввал дар таърихи худ ҳаққи ширкат дар Лигаи Олиро аз даст дод. Истарафшан бошад, новобаста аз натиҷаи вохӯрии охирин рохати мусобиқотро дар худ нигоҳ дошт. барандаи нишони биринҷии чемпионат дар даври охирин муайян мешавад. дастаҳои клуби марказии варзиш Артиш, Куктош ва Хатлон довталаб барои зинаи сеюми ҷадвал мебошанд. дастаи дуюме ки Лигаи Олиро тарк хоҳад кард, пас аз рақобати дастаҳои Файзканди ноҳияи Восе ва Локомотив Помири Душанбе муайян мешавад. дар ин бозӣ Файзкандро мусовӣ басанда аст ки дар чемпионат боқӣ монад, вале барои Локомотив Помир танҳо ғалаба зарур аст.